ба номи худованди бахшанда ва меҳрубон. Салом алайкум дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Шуҳрат Қудратов, ҳуқуқшиноси Маркази ҳамоҳангсозии ҳимоя ва мутобиқсозии муҳоҷирон. Дӯстони азиз, мисли ҳарвақта мо бо шумо дар мавзӯи муҳоҷират суҳбат хоҳем кард, ба саволое ки оиди муҳоҷират аст ҷавоб хоҳем гуфт. Барои ҳамин ба он саволое ки дар зери видеое ки дирӯз дар каналам чоп шуда буд, тақрибан якчанд савол 15 саволашро ҷудо кардаем ва ба ин 15 савол дар ин барнома ҷавоб хоҳам гуфт. дӯстони азиз, пеш аз он ки ба саволот ҷавоб доданро оғоз намоям, аз ҳаматон хоҳиш мекунам ба канали ман обуна шавед ва лайкҳои худатонро гузоред. оғоз мекунем ба саволу ҷавоб. Мирзовалӣ Сангов мепурсад: салом алайкум ака, мегӯянд қонуни нав баромада, патенти Москва-кати областдам мешавад кор кардан. Мирзовалӣ, дар ҳукумати Федератсияи Россия аллакай 2 сол ёки зиёда аз 2 сол шуд дар ҳамин мавзӯъ баҳсҳо рафта истоданд ва ҳастанд як гурӯҳи мехоҳанд ки барои муҳоҷирон иҷозат диҳанд ки бо як патент дар ҳама минтақаи Федератсияи Россия кор ва фаъолият кунанд ва чӣ тавре ки вақтҳои охир хабар пайдо шудааст ки мехоҳанд ки тағйироти илова ба қонунгузорӣ иҷозат диҳанд ва дар он субъектҳои Федератсияи Россия ба монанди Москва, вилояти Москва, Санкт-Петербург, вилояти Ленинград ва дар шаҳри Севастопол ва ҷумҳурии Крим иҷозат диҳанд ки муҳоҷироне ки дар ин шаҳр ва дар ин вилоятҳо кор мекунанд, тавонанд бо як патент ҳам дар шаҳр ва ҳам дар вилоят кор кардан тавонанд. Барои ҳамин дӯстони азиз, ҳоло гап-гапаш рафта истодааст, аммо ягон қарор ёки ягон санад қабул накарданд. боварӣ комил дорам ки шояд моҳҳои наздик ин қарор қабул карда шавад ва шумо метавонед бо як патент, агар патентатон Москва бошад, дар вилояти Москва ҳам кор кунед, ёки патентатон вилояти Москва бошад, метавонед дар шаҳри Москва кор кунед. саволи навбатӣ ки тамошоем бо ники Гуля мепурсад: Шуҳрат, шумо метавонед ёрдам кардан барои РВП гирифтан через квота катӣ? Квотаро аз куҷо гирем? Гуля, агар шумо кор ва фаъолиятатон дар шаҳри Москва бошад, мо дар Москва метавонем ба шумо кӯмак расонем барои ҷамъ намудани ҳуҷҷатҳо, куҷо рафта супордан дар кор, кай рафта супордан дар кор. Дар ин мавзӯъ метавонем ба шумо кӯмак намоем. Квотаро аз куҷо мегиред? Агар дар шаҳри Москва бошед, квотаро ҳуҷҷатонро дар сахро месупоред ва агар ҳуҷҷатотон қабул шуд ва ба шумо квота дода шавад, агар квотаро аз шӯъбаи расоди кор бо муҳоҷирати ҷои зистатон мегиред. Саволи навбатӣ Рустам Қодиров мепурсад: ман реестрба ҳастам, метавонам аз нав ҳуҷҷатҳома дуруст кунам? Аз шумо эҳтирома хоҳиш мекунам ҷавоб диҳед. Агар ному насабатон дар реестр бошад, ман ба шумо тавсия метавонам ки дар мадди аввал фаҳмед ки барои чӣ шуморо ба ин рӯйхат, ба ин реестри шахсони назоршавандаҳо ворид карданд. Чунки агар шумо нисбати шумо қарор дар бораи манъи ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия қабул карда шуда бошад, ёки шумо бо қарори суд аз ҳудуди Федератсияи Россия ихроҷ шуда бошед, шумо дар асоси реестр буду бошадонро дар ҳудуди Федератсияи Россия қонунӣ карда наметавонед. лекин агар барои дигар амалҳотон, ёки барои надоштани регистратсия, ёки гузарондани муҳлати регистратсия, барои надоштани патент, шуморо агар ба ин рӯйхат, ба ин реестр ворид карда бошад, шумо метавонед рафта дар асоси фармони Президенти Федератсияи Россия зери рақами 1126 аз 30 декабри соли 2024 буду бошадонро дар ҳудуди Федератсияи Россия қонунӣ гардонед. Тамошои бо ники Идрис мепурсад: трудовой договор работодатель уведомления додагиҳай, мега дани дар база ҳаст, ман худам бояд уведомления тиям? Идрис, то 7 январи соли 2023 ҳар як муҳоҷир ёки ҳар як шаҳрванди хориҷӣ ки соҳиби патент мешуд ёки соҳиби иҷозатнома кор кардан дар ҳудуди Федератсияи Россия ва бо ҷои кор худашро таъмин мекард, фақат корфармо шӯъбаи расоди кор бо муҳоҷиратро гӯем ки огоҳӣ мекард, яъне уведомления мекард ки дар корхонаи ӯ шаҳрванди хориҷӣ кор ва фаъолият карда истодааст. аммо аз 7 январи соли 2024, хато кардам, бора 23 не, аз 7 январи соли 2024 ҳар як шаҳрванди хориҷӣ ки
соҳиби патент мешавад, дар муддати 2 моҳ бояд бо ҷои кор худашро таъмин карда, шартномаи меҳнатӣ бо корфармо баста, дар муддати 60 рӯз шуъбаи рисоати кор бо муҷирати ноҳияи ҷои корашро огоҳӣ, яъне уведомления намояд. Барои ҳамин Идрис корхона, яъне корфармо алоҳида уведомления мекунад ва шумо худатон бояд ҳатман дар муддати 2 моҳ пас аз гирифтани патент ҳатман уведомления кунед. Дар ҳолате ки агар шумо дар муддати 2 моҳ уведомления накунед, патенти шумо бекор карда мешавад, яъне аннулировать карда мешавад. Эҳсон мепурсад: ман вид на жительство дорам, метавонам ба праваи тоҷикӣ дар Россия мошин рондан барои кори шахсии худам? Бале Эҳсон, чунки шумо ҳарчанд ки дорои вид на жительство дар ҳудуди Федератсияи Россия бошедам, шумо шаҳрванди Федератсияи Россия ба ҳисоб намешавед ва шумо метавонед бо шаҳодатномаи ронандагии намунаи тоҷикӣ дар ҳудуди Федератсияи Россия мошини шахсии худатонро ронед. Ин тағйироти илова фақат ба шахсоне ки соҳиби шаҳрвандии Федератсияи Россия мегарданд, бояд дар муддати 6 моҳ шаҳодатномаи ронандагии намунаи тоҷикиашро ба шаҳодатномаи ронандагии русӣ иваз намоянд. Шумо метавонед бемалол бо шаҳодатномаи ронандагии намунаи тоҷикӣ, яъне праваи тоҷикӣ, мошини шахсии худатонро ронед. Шарт нест ки мошин шахсан ба номи шумо ба қайд гирифта шуда бошад. Шумо метавонед дилхоҳ мошинро рондагӣ кунед. Шумо фақат бо праваи тоҷикӣ наметавонед таксӣ кор кунед, дар мисол автобус, троллейбусу ҳамин ташкилотҳои ронандагӣ ба ҳамчун ронанда шуда кор кунед, не ки мошини шахсия метавонед ронандагӣ намоед. Карол Проста мепурсад: Карол Проста: дӯстони азиз, чанд маротиба дар барномаам гуфта будаму боз дар барномаи динангӣ гуфта будам, кӯшиш кунед ки номҳои худатонро нависед. Ҳарчанд ки медонам бисёриҳо аз он хатар мекунанд ки агар номҳои аслишонро нависанд, метавонанд онҳоро мисол барои ягон комментарий ё ки ба ягон сухани ноҷо навистан ё гуфтан дар YouTube ба ҷавобгарӣ кашанд. Ақаллан номҳои дигар, номи тоҷикӣ монед, шарт нест ки номи шахсии худатонро монед. Ахе Карол Проста ё баъд ҳамин касе ки ҳамин номҳошон ба ҳарфҳои англисию аю б мекунад, ман мегӯям ки номҳотона вай мондагӣ ҳастедтон. Барои ҳамин кӯшиш кунед ки ягон номи тоҷикӣ, ягон номи хушум монед, ҳарчанд ки номи худатонро намонед. Баҳс аст акун номҳотона вай кардан, ҳамун номҳои худот як номи тоҷикӣ нависта монед. Карол Проста мепурсад: 6 сол мешавад дар Москва кор мекунам без документ, фақат як бор регистратсия 3 моҳа кардам, вале номам дар 120 ҳазора ҳаст. Рӯзи 30 число насиб боша хона мерам. Агар хона равам 4 ё 5 моҳ пас омада метавонам? Визаи маро маҳкам намекунад? Нигоҳ кунед, агар шумо 6 сол шуд дар ҳудуди Федератсияи Россия кор карда истодед, зиндагӣ карда истодед бе ягон ҳуҷҷат, имконияте ҳаст ки вақте ки шумо ҳудуди Федератсияи Россияро тарк мекунед, метавонад нисбати шумо қарор дар бораи манъи ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия қабул намоянд ба муҳлати 10 сол. Барои ҳамин вақте ки шумо ба Тоҷикистон сафар мекунед, ба ватан, ба бишти рӯи замин, агар дилу нияти дубора ба ҳудуди Федератсияи Россия сафар карданро дошта бошед, ҳатман аввал санҷида бинед ки нисбати шумо қарор дар бораи манъи ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия қабул нашуда бошад. Агар чунин қарор қабул карда шавад нисбати шумо ба ҳудуди Федератсияи Россия то ба итмом расидани муҳлати ин қарор, намедонам 10 сола мебошад, 10 сол шумо омада наметавонед ба ҳудуди Федератсияи Россия. Имконияти калон аст ки нисбати шумо чунин қарор оиди манъи ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия қабул карда мешавад. Тамошои Боники Абдухолиқ мепурсад: Акай Шӯҳрат, бо возвращение на родина билет гирифта через Беларусия ё Узбекистон ба хона, яъне ба Тоҷикистон рафта метавонем? Не дӯстам, то куҷое ки ман медонам шумо бо маълумотномаи возвращение на родину ки аз консулгарии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди Федератсияи Россия мегиред, шумо бояд аз Тоҷикистон якбора ба Тоҷикистон сафар намоед.
чунки шумо вақте ба узбекистон ё ки ба беларусия меравед, на узбекистон на беларусия ватани шумо ҳисоб намехӯрад. Яъне шумо ба тариқи сеюм давлат бо маълумотномаи баргаштан ба ватан, яъне бо справка о возвращении на родину ба ватан баргаштан наметавонед. Имконияте ҳаст ки дар вақти гузаштани сарҳади беларусия ё ки сарҳади узбекистон шуморо бо маълумотномаи возвращении на родину ба ҳудуди беларусияи узбекистон иҷозат натиҳанд даромадан. Барои ҳамин ман ба шумо тавсия метиҳам ки агар маълумотномаи оиди возвращении на родину гирифтед, аз ҳудуди Федератсияи Россия яку якбора ба Тоҷикистон сафар намоед. Иван мепурсад, тамошои бо ник Иван: маро 21 марти 2022 через суд выдворения карданд. Дар чанд ҷо проверка кардам, запрет надорам. Дар реестр ҳаст номам, метавонам ҳуҷҷат кардам. Не Иван дӯстам, номи насаби шумо ки дар реестр бошад, оз як бор дига канем. ному насабатон ки дар реестр бошад, боварии комил дорам ки барои ҳамин видварениятон шуморо ба ҳамин реестр ҷойгир карданд. Барои ҳамин агар шуморо барои ҳамин соли 22 видварения шудаед, барои ҳамин ба реестр ҷойгир карда бошанд, шумо документ кардан наметавонед. Агар рози шумо агар фарз кардем дар Москва ки вилояти Москва бошад, барои сахр барои буду бошатон дар ҳудуди Федератсияи Россия қонунӣ кардан, агар санҷида бинанду маълум шуд ки шумо видварения доред, ҷош ба кормандони милисият даъват мекунанд, шуморо дар ҳамон ҷо мисол дастгир карда бо тариқи суд баъдам спецприёмник ҷо мекунанд ва аз спецприёмник ба ватан бармегардонанд. Нумонҷон Усмонов мепурсад: ака вида 2 моҳ пеш уведомления кардан мешавад, ман хона ба мебурафтагӣ срочно. Агар шумо срочно хона рафтанӣ бошед, Нумонҷон, шумо наметавонед уведомление вид на жительстватона 2 моҳ пешакӣ кунед. Аз ҳамон рӯзе ки вид на жительство дар дастатон гирифтед, расо 1 сол гузарад, баъд аз он дар муддати 2 моҳ шумо бояд уведомление кунед. 2 моҳ пешакӣ кардан наметавонед, фақат 2 моҳ пас аз гирифтани вид на жительство ки 1 сол ки шуд, баъд аз он метавонед уведомление кунед. Фарз кардем, агар шумо 1 марти соли 24 вид на ҷилд дар дастатон гирифта бошед, шумо аз 1 марти соли 2025 то 1 майи соли 2025 бояд уведомления супоред. Як рӯз ёки ним рӯз пешакӣ уведомления карда наметавонед. Симёнов, тамошои бо ники Симёнов мепурсад: модари ман как гости омада буданд, сентябрда 3 моҳа регистратсия буд шуд, ҳозир реестр доданд, чӣ хел кунем, 1 сола регистратсия кунем? Барои он ки шумо модаратонро регистратсия 1 сола кунед, 2 шартро шумо бояд иҷро кунед. Якум шарт, шумо бояд ному насаби модаратонро аз реестр бароред. Агар дар Москва ё ки вилояти Москва бошад, модаратон бояд ба Сахрова муроҷиат кунанд. Дар Сахрова аз ташхиси тиббӣ мегузаронанд, имтиҳон месупоранд, яъне сертификати донандаи забони русӣ, таърих ва осои ҳуқуқро ба даст меоранд ва дактилоскопия, изи ангуштонашонро месупоранд. Пас аз он модаратонро иҷозат метиҳанд ки он кас дар асоси укази президенти Федератсияи Россия зери рақами 1126 аз 30 декабри соли 2024 регистратсия кунанд. Пас аз он ки регистратсия карданд, дар ин ҷо дуюм шарт ба амал меояд, яъне бояд амалӣ гардад. Шумо модаратонро ба як шарт метавонед регистратсия 1 сола кунед, ба шарте ки шумо худатон бояд шаҳрванди Федератсияи Россия бошед ва доим дар ҳудуди Федератсияи Россия зиндагӣ кунед, ё ин ки соҳиби вид на жительство бошед ва регистратсияи доимӣ дошта бошед. Дар ин ҳолат шумо метавонед пас аз он ки ному насаби модаратон аз реестр мебуред, метавонед регистратсия 1 сола кунед. Samsung Galaxy мепурсад, тамошои бо ники Samsung Galaxy, не ки барои ман вай ном дорад ин, балки чунки хел Samsung Galaxy хел намешавад. Тамошои бо ники вай мепурсад: агар як кӯдак дошта бошӣ, дуюм кӯдакат то ҳоло таваллуд нашуда бошад, дар шиками очаи 3 моҳа бошад, дар ҳамин ҳолат ба хизмати ҳарбӣ даъват мекунанд? Агар дар учёт гузорӣ. Нигоҳ кунед, агар шумо ҳама ҳуҷҷатҳоро пешниҳод намоед ки
шумо соҳиби як кӯдак ҳастед ва оилатон ҳомиладор мебошад ва бояд гӯем ки ба наздикӣ таваллуд кунад, дар ин ҳолат ба шумо ҳамчун падаре ки як фарзанд дорад ва ба наздикӣ соҳиби дуюм фарзанд мешавад, ба шумо отсрочка дода мешавад. Яъне агар синну солатон ба 30 нарасида бошад ва мувофиқи талаботи қонунгузории Федератсияи Россия шуморо метавонанд барои хизмат кардан ба Қувваҳои Мусаллаҳи Федератсияи Россия даъват намоянд, ба шумо отсрочка дода мешавад ба муҳлати 1 сол. Баъд аз 1 сол муҳлати отсрочка ки тамом шуд, боз ба военкомат меред, отсрочкатона боз ба 1 сол дароз мекунад. Омина витаминка будагист. Бародар, дар бораи уведомления вежа маълумот диҳед. Бояд гадавои налог мегӯянд супурдан дар кор, официально кор намекунем. Чӣ ҳуҷҷат дар кор? Омина нигоҳ кунед, агар шумо расман кор накунед, дар вақти уведомленияи як ҳарсолаи вид на жительство шумо бояд ба шуъбаи андози ҷои зистатон рафта, аз шуъбаи андоз маълумотнома, справкаи СНДФЛ гиред. Пас аз он ки шумо андозро месупоред, тақрибан аз 25 то 30 ҳазор, шуъбаи андоз ба шумо маълумотномаи СНДФЛ медиҳад. Шумо ин маълумотномаи СНДФЛ-ро гирифта ба гӯем ки уведомление ки шуморо пур мекунед замима карда ба шуъбаи расоити кор бо муҳоҷират ки дар он ҷо шумо уведомлениеро месупоред, бо ҳамроҳии гӯем ки уведомления месупоред. Ва саволи охирон ки аз тарафи Шодӣ Ализода дода шудааст. Шодӣ Ализода мепурсад: як дӯстам 3 моҳ пеш аз Русия баргашта буд. Чанд рӯз пеш паспорташа проверка кардааст, 5 сола депорт шудагӣ. Худаш мегӯяд ки ман буду бошам қонунӣ буд ва суд нашуда бо хоҳиши худам Россияро тарк кардам. Ӯ бояд чӣ кор кунад? Дар мадди аввал Шодӣ Ализода дӯстатон бояд муайян намояд ки кадом мақомот ӯро гӯем ки видварен ё ки запрети 5 сола кардааст. Агар бо қарори шуъбаи расоити кор бо муҳоҷирати гӯем ки Вазорати корҳои дохилии Федератсияи Россия шуда бошад, ӯ бояд муайян кунад ки кадом шуъбаи расоити кор бо муҳоҷират нисбаташ чунин қарорро қабул кардааст ва кай қабул кардааст ва ба кадом статья яке бо кадом моддаи Кодекси маъмурии Федератсияи Россия ӯро муттаҳам карда ба муҳлати 5 сол аз ҳудуди Федератсияи Россия депорт кардааст. Ё ки агар ба тариқи суд видварена шуда бошад, бояд муайян кунад ки суди кадом ноҳияи ё ки кадом минтақаи Федератсияи Россия нисбаташ чунин қарорро қабул кардааст. Баъд аз муайян кардан ва гӯем ки баъд аз муайян кардане ки кадом мақомот ӯро аз ҳудуди Федератсияи Россия ба муҳлати 5 сол видварена кардааст, ӯ метавонад аз болои чунин қарор шикоят кунад. Шикоятро метавонад аз худи ҳамун Тоҷикистон истода нависароӣ кунад, ё ки метавонад дар ҳудуди Федератсияи Россия ягон юрист ё ки ягон адвокат маслиҳат карда, шартнома баста ва он адвокат дар ҳудуди Федератсияи Россия барои бекор кардани видварения ӯ дар ин ҷо аллакай кор мекунад. Ин буд саволи охироне ки ба якчанд саволот ҷавоб додам. Дӯстони азиз, бисёр саволое ки дар он ҷо нависта шуда буд, онҳо такрор шуда буданд ва боварии комил дорам ки номи касеро нахондам ва касе гӯем ки ба саволаш ҷавоб нагирифт, дар ин саволое ки ҳозир ман гуфта гузаштам ба саволаш ҷавоб мегирад, ё ин ки аллакай ба саволои онҳо дар видеои пештарам ҷавоб гуфта будам. Дӯстони азиз, марҳамат, саволотонро дар зери ин видео нависед ё ки ба WhatsApp ки дар рақамҳои 926 944 0206 ба қайд гирифта шудааст, саволотонро нависед. Кӯшиш мекунем ки то ҳадди имкон ба ҳама саволотон ҷавоб диҳем. Дӯстони азиз, пас аз тамом шудани моҳи шарифи Рамазон, мо боз мисли ҳарвақта барномаҳои пахши мустақимамро оғоз менамоем. Ҳар рӯзои сешанбе, панҷшанбе ва якшанбе кӯшиш мекунем ки пахшҳои мустақимро гузаронем. Дӯстони азиз, саволотонро нависед. То боздид дар барномаи оянда.